салом бинандаи азиз, нашри навбатии подкасти маърифати молиявӣ аст ки аз тариқи сомони оила ва бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион банк манзури шумо мегардад. мавзӯи подкасти навбатии мо гузаштан ва пардохтҳои ғайринақдӣ, интиқоли маблағ тавассути кортҳои бонкӣ ва дигар масъулаи мубрами бонкӣ хоҳад буд. ҳамсӯҳбати ман ҳастанд коршиноси умури бонкӣ Ҳусайн Одинаев, як нафар огоҳ аз фаъолияти бонкҳо ҳастанд. ман фикр мекунам ки дар ин подкаст дар бораи гузаштан ва пардохтҳои ғайринақдӣ, чугуна интиқоли маблағ ҳангоми истифода аз низомҳои пардохтҳои байналмилалӣ истифода бурдан ва дигар масоил ба шумо равшини ман зан, яъне суҳбат мекунем. моро ҳамроҳӣ бошед. Устод хуш омадед. назари шумо дар мавриди гузаштан ба ҳамин низоми пардохтҳои ғайринақдӣ чӣ гуна аст? то куҷо масалан муассир аст барои мардум ва умуман аҳолӣ? баъди ба тасвиб расидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, ташкилотҳои қарзии молиявӣ ки хизматрасони ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ҳастанд, онҳо водор ҳастанд ки тамоми шароиту имкониятҳоро барои фароҳам овардани шароити мусоид барои ташкили ин низом амалӣ намоянд. ин иқдоми саривақтӣ аст. яъне дар замони муосир дар тамоми мамлакатҳои дунё тамоми пардохтҳо қариб ки ғайринақдӣ аст. яъне бештари амалиётҳое ки бонкҳои тиҷоратӣ бо мизоҷони худ амалӣ менамоянд, тариқи кортҳои бонкӣ ё ки ҳамёнҳои электронӣ амалӣ гардонида мешавад. агар дар мисоли ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион банк гирем, аз нигоҳи шумо ҳамин гузаштан ва пардохтҳои ғайринақдӣ дар ин бонк чӣ гуна аст? то кадом андоза фаъолияташ муассир аст ва муваффақ ҳам шудааст? ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион банк ҳамчун як бонки низомсозии мамлакат имрӯз тамоми чораҳои худро, тамоми иқдомҳои худро баҳри рушд додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ роҳандозӣ карда истодааст. аз ҷумла хеле ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сайти расмии интернетии бонк мебинем, эълон кард аз 1 август он мизоҷоне ки ба тариқи кортҳои пардохтии виза ва корти пардохтии миллии Орион банк пардохти молу хизматрасониҳоро амалӣ менамоянд, ба андозаи 1% кешбек ба даст оварда метавонанд. ба таври сода камтар шарҳ ки мардум чӣ гуна масалан вақти интиқоли маблағ тавассути кортҳои ин бонк фоида ба даст меоранд? яъне агар мо ба мафҳуми оддӣ кешбек назар афканем, яъне кешбек маъни он дорад ки яъне бонк бо роҳи ҳавасманд гардондани муштарӣ, вақте ки муштарӣ ягон пардохт анҷом медиҳад, аз маблағи умумӣ пардохт намуда ӯ метавонад ки ба андозаи 1% яъне даромади иловагӣ ба даст орад. яъне маъни он дорад ки агар мо ба маблағи 100 сомонӣ пардохти молу хизматрасонӣ тариқи кортҳо анҷом диҳем, мо метавонем ки ба андозаи 1 сомонӣ даромади иловагӣ яъне ба даст орем. дар баъзан маврид мушкилот ҳам ҷой дорад. яъне то куҷо мардум огоҳ будан аз ин хизматрасонии ғайринақдӣ, то куҷо омода будани сохторҳои давлатӣ. нигоҳи шумо чӣ аст? кадом мушкилоте дар ин самт ҷой дорад ки мо бояд рафъ кунем ё ҳалли худро ёбад? пеш аз ҳама мо бояд барои татбиқи самараноки пардохти ғайринақдӣ аввал маърифати молиявии аҳолиро баланд бардорем. яъне ба тариқи телевизион ва радиоҳо мо бояд наворҳои гирем барои баланд бардоштани савияи дониши молиявии аҳолӣ гирем пахш намоем ки онҳо аз ҳамин зарурат ва афзалияти гузаштан ба ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ огоҳ шаванд. умуман шумо ки мутахассиси бонк ҳастед, кадом қадамҳо муҳимтар ҳастанд дар ҳамин самт? албатта бояд ҳар як ташкилоти қарзӣ тариқи ҳамон шабакаҳои хизматрасони худ бояд дар байни мардум тарғиб намояд ки
یعنی با راهی پیشنهاد کردن هر گونه امتیازهای خدمترسانی‌های بانکی یعنی برای رشد و نمو دادن همین حساب برآوردهای غیر نقدی تمام اقدامات خود را باید پیشه کنند. چون موضوع صحبتی ما در مورد پرداخت‌های غیر نقدی همزمان نظام انتقال مبلغ نیز هست، یعنی که ببینید امروز چندین نظام‌های بین‌المللی فعالیت دارند، از جمله انتقال مبلغ توسط یونیستریم، کانتاکت و دیگر نظام‌ها. مثلا مردم ما استفاده دارند، مخصوصا مهاجران که در فدراسیون روسیه قرار دارند، طریق این نظام‌ها مثلا مبلغ خود را به خانواده خود می‌فرستند، انتقال می‌دهند. نظر شما در مورد همین نظام‌ها چگونه است؟ تا کجا مثلا این نظام‌ها مفید هستند برای اهالی، برای کارخانه‌ها، برای شرکت‌ها و برتری این نظام‌ها در چی می‌بینید شما؟ نظام بانکی مملکت یک قطار نظام‌های انتقال مبلغ موجود به مانند یونیستریم، کانتاکت، وسترن یونیون، اینها نظام‌های عنعنوی بودند. یعنی امروز ضرورت پیش میاد که ما به نظام‌های معاصری انتقال مبلغ‌ها، یعنی که نظام انتقال مبلغ از کارت به کارت، مثلا به مانند از فدراسیون روسیه طریق همان برنامه‌هایی که سبربانک آنلاین، تینکوف، دیگر شبکه‌هایی که به طریق اینترنت کار و فعالیت میکنند باید مزاجون حرکت کنند که از چنین نظام‌ها بیشتر استفاده برند. برتری همین چند نظامی که شما نامبر کردید از یکدیگر چی است؟ مثلا بگیریم نظام پرداختی یونیستریم یا کانتاکت یا دیگر نمودیان. یعنی هر یک نظام انتقال مبلغ دارای برتری‌های خود است و برای معین کردن برتری آنها ما میتونیم که آنها را از روی یک چند نشان دهیم بها دهیم. پیش از همه از روی همون حدود فعالیت، مثلا یونیستریم در یک قطار دولت‌های دنیا عمل میکند. کانتاکت باشد در مثلا این شرکت در فدراسیون روسیه تأسیس داده شده هست، فعالیت آن در تمام دنیا معمول نیست، یعنی در یک قطار دولت‌های همین آسیای مرکزی و خارج دور معروف است و خلاص. نظام انتقال مبلغ وسترن یونیون باشد امروز قریب در بیشتر از 200 دولت دنیا فعالیت میکند. دوم نشانه‌ای که ما میتونیم برتری آنها رو نشان دهیم این همون خدمترسانی است. مثلا هر یک نظام انتقال مبلغ برای از یک دولت به دولت دیگر انتقال دادن حقی خدمت، یعنی کمیسیون میستاند. یعنی در هر یک نظام وابسته به همون طرفی که از طرف همین نظام ها قبول کرده شده است، از گیریم 0.1 تا 3% کمیسیون استانیده میشد. مثلا در یونیستریم میتوند که از 0.1 تا 1.5% کمیسیون باشد، یا که در نظام انتقال مبلغ کانتاکت باشد میتوند که تا 1% باشد، یا که در نظام انتقال وسترن یونیون باشد میتوند که از 0.2 تا گیریم 2.3% یعنی کمیسیون باشد. دیگر نشان دهنده که ما میتونیم برتری آنها رو نشان دهیم این همون رمز آنها است. یعنی هر یک نظام انتقال مبلغ با واسطه رمز عملی کرده میشد. مثلا نظام انتقال مبلغ یونیستریم 12 رقم یا زیاده از آن رو دارد. نظام انتقال مبلغ کانتاکت باشد از 6 تا 16 رقم است. نظام انتقال مبلغ وسترن یونیون باشد یعنی 12 رقم رو تشکیل میدهد. مثلا اگر برای مهاجرایی که ما مثلا برای مهاجران تاجیکی در فدراسیون روسیه قرار دارند، دیگر کشورها میخواهند که به تاجیکستان مبلغ انتقال دهند، شما کدام نظام رو توصیه میدید؟ البته امروز نظام های انتقال مبلغ بسیار هستند، از تاجیکستان به خارجه یا که از خارجه به تاجیکستان. امروز بیشتر مردم الان درک کردگی هست که وقتی که مثلا در سفر مهاجرت مهنتی میروند و مبلغی به دست میارند، اونها طریق همون همیانهای الکترونیک خود یا که طریق برنامه‌هایی که در بانک‌های مثلا فدراسیون روسیه و دیگر دولت‌ها گیریم در زمینه برنامه‌ها
гирем ҷойгир карда шудан метавонанд бе маъмуният ба хешу табор аъзои оилаи худ ба тариқи ҳамон барномаҳо маблағро интиқол намоянд. агар мо мисол дар мисоли ҷамъияти саҳомикушодаи Орион Бонк биём, масалан дорад Орион Pay, ки метавонем ки мисол дар барномаи худ ҳамон барномаро насб намуда ба дилхоҳ нуқтаи дунё ҳамин маблағҳои худмонро ба тариқи карта интиқол диҳем. дар низоми бонкҳои мо чандин намуди кортҳо ҳаст, яъне корти миллӣ, корти виза ва дигар намуди кортҳое ки масалан мардумо истифода мебаранд. аз нигоҳи шумо масалан интихоб сари корти бонкӣ чӣ гуна бояд бошад ва кадом корт бештар ва ин кортҳо аз ҳамдигар чӣ бартарӣ доранд? каме дар ин бора мехостам шарҳ диҳед. албатта вақте ки мо дар бораи кортҳо сухан меронем, пеш аз ҳама кортҳоро мо метавонем ки ба якчанд аз рӯи якчанд нишондиҳанда ба гурӯҳҳо тақсим кунем. Масалан аз рӯи мансубият ба низоми пардохт гирем, ҳаст масалан корти локалӣ, аст корти миллӣ, ҳаст корти байналмилалӣ. Масалан агар мо муфассалан шарҳ диҳем, корти локалӣ дар дохилаи шабакаи хизматрасонии як бонк метавонад амал кунад. корти миллӣ бошад, метавонад ки дар доираи шабакаҳои хизматрасонии ташкилотҳои қарзе ки дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд амал кунанд. Масалан мо имрӯз дорем корти миллӣ ки тамоми банкҳои Тоҷикистон корти миллии худро барориш кардагӣ ҳастанд ки мизоҷон метавонанд аз он васеъ истифода баранд. ва ҳаст корти байналмилалӣ. дар таҷрибаи имрӯзаи бонкҳои Тоҷикистони мо корти байналмилалиро бо номи виза корт мегӯянд. корти виза мегӯянд. корти виза метавонад якчанд намуд бошад. Масалан виза голд, виза классик, виза платинум бошад. ва агар мо бартарӣ ҳамин корти визаро нисбат ба дигар картаҳо гирем, якуме ки корти виза вақте ки мо пардохти мол мекунем ё иҷрои кор мекунем ё иҷрои хизматрасонӣ мекунем, метавонад ҳам дар дохили иқтисодиёти мамлакат бошад ва ҳам берун аз он бошад. яъне корти виза ҳам дар дохили мамлакат фаъолият мекунад ва ҳам берун аз мамлакат. дуюме ки вақте ки мо корти визаро истифода мебарем, мо метавонем ҳам асъори хориҷӣ истифода барем ва ҳам асъори пули миллӣ истифода барем. сеюме ки дар шабакаи интернет чӣ харидҳое ки масалан ҳаст, чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷ, мо метавонем ки аз ҳамон амалиётҳои интернетӣ истифода барем барои масалан қонеъ кардани эҳтиёҷоти худам. дар мавриди интихоби корт дар ҷамъияти саҳомии Орион Бонк шумо чӣ назар доред? кадом кортҳо масалан дар ин бонк истифода мешаванд ва хеле муфиданд? имрӯз ҷамъияти саҳомикушодаи Орион Бонк корти миллии Орион Бонк ва кортҳои виза, яъне виза классик ва виза голдро барои муштариёни худ пешниҳод мекунад. ҳар як муштарие ки ба бонк муроҷиат мекунад дархости гирифтани корт ва аз рӯи ҳамон хоҳишаш метавонад ки ҳамин кортҳои ҷамъияти саҳомикушодаи Орион Бонкро аз нуқтаҳои хизматрасонии банк дастрас намояд. маслан корти миллӣ ки муайян шудааст ва барои муштариён пешниҳод шудааст, ҳангоми гирифтани маблағ аз дилхоҳ масалан банкоматҳо баъзан мушкилот ҳаст ки масалан корти як бонки дигар дар банкҳои дигар истифода намешавад ё маблағ намедиҳад ё ба ивази фоизи баланд. назари шумо чӣ аст? ҳаст ҳамин хел мушкилотҳое ки ин аз чӣ вобаста аст? вақте ки бонкҳои ватанӣ байни якдигар шартномаҳои ҳамкорӣ дошта бошанд, дар дораи ҳамин шартномаҳои ҳамкорӣ метавонанд ки ба кортҳои якдигар хизматрасонӣ кунанд. масалан имрӯз агар шумо дорандаи корти ҷамъияти саҳомикушодаи Орион Бонк бошеду аз банкомате ки ба ҷамъияти саҳомикушодаи бонки Исхата тааллуқ дошта бошад, яъне истифода баред, ҳатман ҷамъияти саҳомикушодаи Исхата барои истифодаи ҳамон банкоматаш метавонад ягон комиссияи муайян яъне гирад. ё метавонад ки дар доираи шартномаҳои байни ҳамдигарӣ яъне бартараф карда шавад. яъне бонки Орион Бонк метавонад хизматрасонии кортҳои ҷамъияти саҳомикушодаи бонки Исхатаро амалӣ кунад ва Исхата бошад аз ҷамъияти саҳомикушодаи Орион Бонкро амалӣ кунад. дар ҳамин маврид ягон меъёри муайян ҳаст ки масалан аз нигоҳи
масалан низоми бонкӣ ки масалан як фоизи муайян бошад ва бонкҳо аз пеши худ масалан фоизи баланд намонанд ва ин боиси мушкилоти мардум нагардад. албатта ҳар як банк сиёсати тарифӣ дорад. Дар доираи ҳамон сиёсати тарифии худ метавонад ки андозаи ҳамон ҳаққи комиссияро барои ин ё он амалиёте ки аз тарафи муштарӣ анҷом дода мешавад метавонад ҳамон комиссияро муайян кунад. Масалан метавонад 0.1% бошад, 0.2% бошад, 0 то 1% ҳам метавонад ҳамин ҳаққи комиссия аз иҷрои ҳамон амалиёте ки тариқи банкомат анҷом дода мешавад яъне муқаррар карда шуда бошад. бале устод, дар мавриди интиқоли маблағ баъзан мо мушкилотро низ мушоҳида мекунем. Масалан вақте ки аз як сохтор ё аз як нуқта ба нуқтаи банки дигар масалан маблағ интиқол медиҳед, масалан баъзан соатҳо интизорӣ мекашед ки барои гирифтани маблағ ё навбатпоӣ мекунед ё дигар омилҳое ки боиси масалан суст фаъолият кардани ҳамин низом ё умуман бонкҳо низ мушоҳида мешавад. нигоҳи шумо чӣ аст? Кадом омилҳо ба ин таъсир мерасонанд ва барои бартараф кардани чӣ бояд кард? бартараф кардани интиқоли сусти маблағҳо пеш аз ҳама дар ҳамон шабакаи хизматрасонии банк ташкил кардани ҳамон интернети баландсуръат. яъне бояд интернет суръати интернет бояд баланд бошад якум. дуюм, банкоматҳое бояд муҷаҳҳаз гардонда шаванд ки яъне аз рӯи ҳамон моделҳои нав бошанд, яъне банкоматҳои кӯҳан набошанд. сеюм, барномаҳои бонкие ки имрӯз масалан дар дигар давлатҳо истифода бурда мешаванд, мо бояд аз ҳамон барномаҳои муосиртарини бонкӣ истифода барем ки сатҳу сифати хизматрасониро гирем дар иқтисодиёт ва барои мизоҷон пурра таъмин кунем. албатта вақте ки суръати иҷрои амалиёт суст мешавад, ин метавонад ки ба коҳиш ёфтани ҳамон боварии муштарӣ ба ҳамон бонке ки интихоб кардааст оварда расонад. омилҳои дигар ҳаст. масалан мардум ҳамон низомро дуруст намефаҳманд ё ки дар ҳолати масалан ягон мушкилоти техникӣ пайдо шуданд, онҳо яъне зуд ба эҳсосот дода мешаванд ё ки масалан мо метавонем ки дар мавриди пайдо шудани ягон мушкилот пеш аз ҳама ҳар як ташкилоти қарзӣ маркази тамос дорад ё кол сентр мегӯянд. яъне ба ҳамон маркази тамосе ки мисол ҳаст ба ҳамон муроҷиат карда дар бораи ҳамон мушкилоти худаш бояд муроҷиат кунад. баъд аз он ки ба тариқи кол сентр ин мушкилот ҳал нашуд, метавонад ба як нуқтаи наздиктарини хизматрасонии дилхоҳ ташкилоти қарзӣ ё ки ҳамон ташкилоти қарзие ки ба ӯ хизматрасонии бонкиро амалӣ мекунад муроҷиат карда оид ба рафъи ҳамон мушкилоти худаш гирем ҳамин иқдомро пеша кунад. бубинед устод, имрӯз дар тоҷикистон бонкҳо хеле зиёд ҳастанд ки ба мардум хизматрасонӣ мекунанд, ҳам дар мавриди пасандоз, ҳам дар мавриди пешниҳоди қарз ва дигар хизматрасониҳо. шумо ки як нафари огоҳ аз фаъолияти бонкҳо ҳастед ва агар гирем дар мисоли ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк, фаъолияти ин бонк аз рӯи принсип то куҷо муассир аст ва муваффақ шудааст ва шумо аслан аз кадом бонк бештар дар кадом бонк бештар хизматрасонӣ анҷом медиҳед ва кадом кортро истифода мебаред? низоми бонкии мамлакат ба бисёр муваффақиятҳо ноил шудааст. ҳатто агар мо имрӯз таҳлил кунем аз бисёр нишондиҳандаҳои молиявие ки дар низоми бонкии мамлакат муайян шудагӣ ҳаст, Орионбонк қариб ки дар сафи аввал аст. чӣ аз ҷиҳати дороиҳо, чӣ аз ҷиҳати уҳдадориҳо, чӣ аз ҷиҳати сармоя, чӣ аз ҷиҳати муштарӣ ва чӣ аз ҷиҳати дигар нишондиҳандаҳои молиявӣ дар сафи аввал аст. ман худам асосан аз ҳамин корти виза яъне ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк истифода мебарам. яъне мо фақат имрӯз ҳамин картамонам дар гирем мавриди истифодаи ҳамон пули нақд аз банкоматҳо масалан истифода мебарем. мо аллакай иқдом гирифтагӣ ҳастем ки дар доираи ҳамин хизматрасонии бонкдории мобилии ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбонк ҳамин корти пардохтии худро пайваст карда дигар амалиётҳои бонкиро танҳо ба воситаи ҳамон заминбарномаи гирем ҳамин Орионпей амалӣ намояд. яъне ин барнома ҳам қулай ва ҳам муфид ҳам ҳаст. қулай ҳам муфид аст. яъне дигар ҳоҷат нест. ҳатто мисол
ман метавонам муайян кунам ки масалан нуқтаи наздиктарини ҷойгишаи банкомат дар куҷо аст, нуқтаи наздиктарини хизматрасонии банк дар куҷо аст. Масалан ман агар дар дилхоҳ маҳаллаи шаҳри Душанбе қарор дошта бошам, ман метавонам ки аз рӯи ҳамон харитаи ҷойгиршавии филиал, марказҳои хизматрасонӣ, намояндагиҳои бонк ва банкоматҳои бонк муайян кунам ки масалан нуқтаи наздиктарин мисол дар ҳолати масалан барои ман зарурати гирифтани пули нағд ба миён ояд, ман метавонам ки ба тариқи ҳамон барнома муайян кунам ки дар куҷо масалан банкомати наздиктарини ҳамин банк қарор. Яъне имкон дорад ин. чугуна муайян кардан мумкин аст? Яъне бо суроғае ки шумо масалан гирем, агар масалан шумо дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор доред, дар кӯчаи Борбад қарор доред, вобаста аз ҳамон мавқеи ҷойгишавотон шумо медонед ки масалан банкомати наздиктарини масалан ҷамъияти саломикшудаи Орион Бонк дар гирем наздикии кӯчаи Борбади ноҳияи Фирдавсӣ ин масалан маркази савдои B1 аст ё ки маркази миллии ташхис аст ё донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон аст. Яъне метавонед аз ҳамон банкоматҳо рафта масалан дар ҳолати пайдо шудани зарурат ба пули нағд метавонед рафта маблағи нағд гиред. барои суҳбат ташаккур устод. Шояд ягон суоле буд ки интизораш будед вобаста ба фаъолияти низоми бонкӣ, махсусан дар фаъолияти низоми бонкии мо, яъне Орион Бонк чӣ назар доред? Шояд ягон иловае доред? Албатта ҳар як муштарие ки аз хизматрасониҳои бонкии ҷамъияти саломикшудаи Орион Бонк истифода мебарад, тавсия менамоем ки аз он замин барномаҳое ки мо номбар кардем аз Орион Пей ё ба дигар Орион Директ ҳам мегӯянд, яъне дар телефонҳои мобилӣ ки имрӯз ҳама ба шабакаҳои интернетӣ пайваст ҳастанд, аз ҳамон шабакаи гирем Google Play ё ки App Store метавонанд зеркашӣ карда ва дилхоҳ амалиёти худро ба воситаи ҳамин телефони мобилии худ анҷом диҳанд. оё шумо оморе дар даст доред ки маслан истифодабарандагони барномаи Орион Пей ё дигар хизматрасонии ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк ба чанд нафар ҳастанд? Маълумот ҳаст? Акнун баъзе масъалаҳое ҳастанд ки дар таҷрибаи бонкӣ метавонанд ҳамчун сир бошанд, яъне дар бораи шумораи аниқи мизоҷони хизматрасониҳои Орион Пей ё ки дигар масъалаҳое ки ба ин алоқаманд ҳастанд, ягон маълумотҳои мушаххас ҳатто дар сомонаҳои интернетии банк ё ки дар ягон гирем ҳисоботҳои омории бонк қайд карда нашудаанд. Лекин аз ҳамон агар мо нисбат ба кортҳои пардохтӣ гирем, дар ҳиссаи умумии кортҳои пардохтӣ масалан агар дар семоҳаи якуми соли 2023 гирем, дар ҳудуди мамлакат қариб 5.5 миллион гирем корти пардохтӣ аз тарафи 21 ташкилоти қарзии молиявӣ барошидаги аст ки ҳамин метавонад ки як то 15-20% қариб ки аз ҷамъияти саломикшудаи Орион Бонк бошад. Хеле фоиз баланд аст. Албатта. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки подкаст навбатии маърифати молиявӣ буд. аз тариқи сомонаи оила ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк манзури шумо гардид ва ҳамсуҳбати ман буданд коршиноси масоили бонкӣ Ҳусайн Одинаев. Сипос устод ба шумо.